اخیراً 6 автобуси нав ба шаҳри Кӯлоб ворид шуд. акнун онҳо дар хатсайрҳои тӯлонитар ҳаракат мекунанд. қабл аз ворид шудани ин автобусҳо мардум умдатан таксиву тангенҳоро истифода мебурданд. агарчи шумораи автобусҳо кам аст, мардум аз хизматрасони нав истиқбол мекунад. мо мақсад машини майда такси роқати меоянд 4 сомонӣ меоянд, ида 2 сомонӣ меоянд, хеле ёрдаме барои фарзандо. автобусҳои нав аз ҳоло муштарии зиёд доранд. ин мошин ҳам роҳи автобусро гирифтааст то нафареро савор кунад. ронандагони автобусҳо мегӯянд ки дар аввал ба онҳо таваҷҷӯҳ зиёд набуд, аммо пас аз гузашти 20 рӯз аз ҳаракат нигоҳи мардум тағйир кард. Мега сафи автобусҳо зиёд шава, маршрутҳои 2-3 тариф зиёд шава. хатсайри нави автобусҳо масири якном дорад ва масофаи 20 километраи маҳаллаи Гулбоғ то деҳаи Гулистонро тай мекунад. нархи роҳгирои автобусҳои ин масир 2 сомонӣ аст. қаблан аҳолӣ то деҳаи Гулистон бо таксӣ мерафтанд. ронандаҳои таксӣ ва тангенҳо эътироф мекунанд ки автобусҳои нав даромади онҳоро камтар кардаанд. яке аз ин 6 автобусе аст ки чанде пеш аз сӯи шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ба шаҳри Кӯлоб ҳадия шудааст. қарор аст ин 6 автобус дар шаҳри Кӯлоб ба хатсайрҳо тақсим шуда ба сокинон хизмат расонад. дар ҳоли ҳозир 6 масир дар Кӯлоб вуҷуд дорад. дар ин хатсайрҳо тангенҳо ба мардум хидмат мерасонанд. вале аз рӯзе ки автобусҳо ба ҳаракат даромадааст, хонум Анорбӣ тарҷеҳ медиҳад аз онҳо истифода барад. хирсандем ба худои тангенҳо да чанд қаза чишон зиёд шава, ҳам камуда осонае ки мисол кор намерем, ай кор мегардеми мисол осон меғалтам модай тангенҳои тангитараш да бари мардако шакиданда мисол ҳама тарафа мисол. Кӯлоб сеюмин шаҳри бузурги Тоҷикистон аст. дар соли 2005 президент 20 автобус ба ин шаҳр ҳадия кард, аммо ба далели адами таъмир ва нигоҳдории аксари онҳо корношам шудаанд. сокинон мегӯянд ки 6 автобуси нав барои шаҳри серҷамъият кам аст. дар ҳукумати маҳаллӣ ҳам гуфтанд ки қарор аст боз автобусҳои иловагӣ ба шаҳр ворид шавад. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.